телефони буджетни, памятиш 512 гигабайт. дар соли 2025 ами телефон агар бигиред, ман тавсия метавам абзори кӯтоҳ дар бораи модели наве ки соли 2025 омадагай, телефони Oppo Reno 12F. салому алейкум дӯстон, абзори кӯтоҳ дар бораи телефони модели нав. агар ки видео то охир тамошо кунед, ҷузои баҳлази бахтона мегиред иншолло ва дар видео лайк монда, подписия карда ба ёр дӯстонмон равон мекунем. Телефони Oppo Reno 12 ин телефон боша дизайнша ба дизайнои Redmi 14 ёки Poco S75 ёки моделҳои нави Tecno монанд кардаган. Пашти 2025 ҳамаи телефонҳош ҳамхел камераош гирдак мебурад 25-70%. ва ин телефона боша пуштша матви кардаган, свети сабз ва свети сиёҳ мешавад телефона. Дар даруни комплектация телефон чи ай? Дар даруни комплекти телефон заводской защитная пленка, чехоли дизайнерская даруни комплекти худаш, скрипка барои сим-карта бировардан ва кабел блоки оригинал ай даруни комплектацияш меброяд. Так, телефон боша дизайнаш дизайни стени дизайн ва процессорш боша Qualcomm Snapdragon 685 мешава октакоре, батарейкаш 5000 мАч ва ин телефон боша основной камераш 50 мегапиксел, фронтальная камераш боша 32 мегапиксел. Хеле гуфтем, телефони буджетни ай, памяташ бисёр памяти калон дора, 8/256 ва 8/512, яъне ним терабайт мешавад телефонот. Ва нархошон бошанд дар магазини Realphone ай 21990 рубл то 24000 рубл мешаванд ки нархои основноиш метавонед дар телеграм-канали Realphone дастрас кунед. Телеграм-канали Realphone не толку ай телефон, ҳамаи телефонҳо iPhone, Tecno, Samsung, Honor, Infinix, ҳамаи моделҳо бо нархош, бо памятош, светош кардид, даже ҳамаш гуфтагия ки ай чанд сум то чанд сума сар мешаванд. Дар магазини Realphone телефонҳое ҳастанд ки ай 6990 рубл сар мешаванд. iPhone-ҳо ҳастанд, iPhone-ҳои 15 Pro Max, 16 Pro Max, ҳамаи моделҳои 2024, 2025, 2023 даже биромадагиай дар магазини Realphone ёфт мешаванд. агар шумо дам хе телефонҳои ба монанди Oppo Reno, кадоме ки мисол телефони Oppo бисёр вақт истифода кардаген дар кортон мешава, ба магазини Realphone муроҷиат кунед ва ин телефонҳо бошанд моделҳои нава нест, што дар борашон бисёр видео кардаген. дар дигар видео метавонед ки абзори мухтасар, абзори праша, яъне дигар видео тамошо кунед. доставкаи мо боша ба тамоми областҳои Россия, Тоҷикистон боша то ҳамун вокзали ноҳиятона равон мекунем. агар дар даруни Москва бошен, ягон ташвиш намекашен, то пеши метротона доставка мекунем. ин доставка аз 300 рубл то 700 рубл сар мешавад. ва агар даруни Москва дар бошен, омада натонен, то метро даже омада натонен, то пеши даҳандатон доставка мекунем, тоқат через Яндекс доставка мекунем ки албатта пули доставкаша ҳисоби худтон мешавад. рақамҳое ки дар болои экран мебинед барои занг задан, барои информация прара пурсидан ва барои телефон заказ кардан метавонед ки бемалол занг занед.